Номашон чӣ бидингса? Ҳусейнҷон. Худованд Ҳусейнҷон ба кушоиши кор диҳад. Ҳам вақт то дунё бошанд бошанд. Худованди Керим ҳам вақт кисашон пури пул бошад, ҳам вақт бо Аббос ҳам вақт сурудиша гӯш карда, роҳат карда, кайф карда, ҳам вақт роҳат кунанд. Омин. Аллоҳу акбар. Саломат бошед ако, саломат бошед. Ассалому алайкум ҳамватанони азиз, бо шумо ҳастам Ҳусейн Нуриддинов аз канали Фикри Шумо. Ҳамватанони азиз, дар оғози навор ман миннатдории худамро ба канали акаи Умед ва акаи Аббоси Ревадӣ мерасонам, ки дар ин рӯзи хурсандӣ ман бо ман шарик шуданд. Ман хеле миннатдор ҳастам ва хурсанд ҳастам, ки як суруди хеле бомазмунро барои мо тӯҳфа карданд. Раҳмат, акаи Умедҷон. Ба шумо ногуфта намонад, ки ҳамватанони азиз, акаи Аббоси Ревадиро фақат дар канали акаи Умед ёфта метавонед. Бовар кунед, хеле наворҳои ҷолиб доранд ҳамроҳи акаи Аббос. Ҳатман ман канали акаи Умедҷонро дар зери навор мегузорам. Дар омада меҳмон шавед ва наворҳои ҷолиби акаи Умедҷонро тамошо карда ҳаловат баред. Наворро то охир тамошо кунед. Бори дигар ташаккури бепоён, акаи Умедҷон, акаи Аббоси Ревадӣ. Салому алайкум, дӯстони азиз, тамошобинони муҳтарам, мухлисони акои Аббос ва подписчикон ва тамошобинони канали мо, яъне Умед Видео. Дӯстони азиз, барои мо хоҳиш карданд, ки ин дафъа дар зери остановка неву дар як манзара камакак ба навор гир гуфта. Ана гарчанде ки боронча борида истода бошад ҳам, мо ба манзара омадем, акои Аббос. Ва шумо бо мактуби пулӣ, акои Аббос, бо мухлисонатон ба шумо маблағ роҳӣ карданд. Дӯстони азиз, ногуфта намонад, ки мо ҳозир ҳана ҳамин як-ду соат пеш аз деҳаи Мазори Шариф омадем. Наворро интизор шавед, беҳад азоб кашидем, рости гап, дар зери борон мондем. Ин азобу ҷазобро дар худи ҳамон навор тамошо кунед, интизор шавед. Ва ин мактуби пулиро акои Аббос, бародари азизи ҷони мо, аз канали Фикри Шумо, Ҳусейнҷон Нуриддинов аз ноҳияи Айнӣ, аз деҳаи Варзи Манор, марди чӣ гӯям, акун биёед ман ҳеҷ чиз нагӯям, худатон фаҳмида гиред. Як инсони хоксор, инсоне ки тайёр ҳастанд барои аними халқу ватани худ хизмат карда бошанд. Чӣ хеле гуфтем, онҳо айни ҳол дар гӯё дар дохили қафас ҳастанд, намедонанд чӣ хел навор кунанд, чӣ навор партоянд. Ҳатман ваъда кардам, вақте ки ба Тоҷикистон мебиёянд, беҳтарин беҳтарин наворҳоро мекунанд. Фақат як чиз мегӯям, тамошобинони муҳтарам, хафа ҳам нашавед ва аз мо наранҷед ҳам. Акои Ҳусейнҷон аз мо хоҳишу дархост карданд, ки хоҳед нахоҳед, ҳамин хоҳиши моро ба иҷро расонед. Вақте ки мо бо акои Аббос ба ҳар сафарҳо мерафтем, акои Аббос, вақте ки бо тариқи имо бо Ҳусейнҷон мо суҳбат ки мегузаронидем, вақте ки мо бо акои Аббос дукаса ҳамовоз шуда замзама ки мекардем, он кас хоҳиш карданд, ки ҳатман ана ҳамун сурудро бояд замзама кунед. Ман аввал чӣ гуфтанӣ ҳастам? Ин сурудро «Намак дар комҳо ширинтар аз шаҳду шакар гарданро» интихоб кардам барои фарзанди азизашон Рамазонҷон. Рӯзи зодрӯзӣ доранд, ана ҳамин рӯз, 10-уми май, рӯзи зодрӯзи фарзанди меҳрубону дӯстрӯяки Ҳусен Нуриддинов аст. Ба хотири зодрӯзи фарзандашон хоҳиш доранд, ки як суруди «Намак дар комҳо ширинтар аз шаҳду шакарро» дукаса замзама кунем, акои Аббос. Ё ин ки як худатон метавонед хондан? Ман фикр мекунам, шумо наметавонед, ба ҳамин хотир якҷоя хонем. Нисфаша мепартоед. Ба ҳамин хотир, дӯстои азиз, чӣ хеле ки фаҳмед, фаҳмидан гиред. Ман ба падару модари Ҳусейнҷон Нуриддинов ташаккуру офаринҳои зиёду зиёд гуфтанӣ ҳастам. Бовар кунед, меҳнати кардаатон ҳалол будааст, ки Худованд ба шумо анами хел як фарзандро ато фармуд. Мо бо ин шахс аз кай дӯстиро оғоз кардем, ман ба чӣ қоил мешавам, ин қадар сергапӣ мекунам, дӯстони ман? Вақто ки подписчикҳои ман 200, 300 буд ё 200 буд, аки Ҳусейнҷон навистанд дар комментария: «Рақамҳоро гузоред». Мо рақамҳоро гузоштем, ҳамсӯҳбат шудем. Аз ҳамон вақт, яъне вақте ки мо ҳеҷ чиз набудем, ҳеҷ касу подписчики хелеҳо хурде ки доштем, аз ҳамон вақт Ҳусейнҷон бо мо дӯстӣ барпо карданд. Ба ҳамин хотир ман фикр мекунам, ки ин беҳтарин инсон ҳастанд. Ба падару модаратон ташаккурҳои зиёд, Ҳусейнҷон, дастатон дард набинад, меҳнатакотон роҳат шавад, Худои меҳрубон, зиқ нашавед аз ғарибиҳо ки боз омадед. Худо хоҳад, бо мо якҷоя ба назди акои Аббос омадаву суруд гӯш кардаву сурудхонӣ мекунем. Фарзандашон Рамазонҷон ҳастанд, яксола шуданд ҳамин рӯз, 10-уми май соли гузашта таваллуд шуда буданд, ана имрӯз яксола шуданд. Умри Худои меҳрубон умри ҳамин фарзандакашонро дароз кунад. Боз як фарзанди дигар доранд, Шоҳсафар, аксҳояшонро дар навор мегузорам, Худо хоҳад. Ман Ба ана ҳамун Рамазонҷон гуфтанӣ ҳастам, ки беҳтарин падар доред, дӯсти азиз, ё додарҷони ширин, ё фарзанди азиз. Ин хел падар ба ҳар кас насиби рӯзӣ намекунад. Рафтем. Намак дар комҳо ширинтар аз шаҳду. Намак дар комҳо ширин тар аз шаҳду шакар гардад. Ҷигарҳо хун шавад то як писар мисли падар гардад. Падар дар кӯдакӣ аз шавқи дил дасти писар гирад. Ба умеде ки дар пирӣ писар дасти падар гирад. Ба умеде ки дар пирӣ писар дасти падар гирад. Сафедори баланд як нав даю сад барги тар дорад. Писар дар кӯи ишқ афтад, чӣ парвои падар дорад. Писар дар кӯи ишқ афтад, чӣ парвои падар дорад. Агар фарзанд қобил рафташ, ҳолаш хабар гирад. Вале фарзанди ноқобил гиребони падар гирад. Вале фарзанди ноқобил гиребони падар гирад. Гиребони падар гирад. Гиребони падар гирад. Саломат бошед. Тамошобинон ва подписчикони акои Ҳусейнҷон Нуриддинов, яъне канали фикри шумо, шумо хато накардед, ки ба ин шахс подписаться кардед. Худо хоҳад, дар оянда наворҳои беҳтарин барои шумо пешкаш хоҳанд кард. Акои Аббос, чӣ гуфтани ҳастед барои акои Ҳусейнҷон Нуриддинов? Саломат, як дуо теҳед, як дуо, як дуо. Қайин неку шумо ба худо кушоиста, ҳамақа дуо метеҳед ку мана? Ҳамақа дуо метеҳед, аку чо кар шумо як бор дуо теҳед, ҳеҷ гап не мардака. Номашон чӣ бидингса? Ҳусейнҷон. Худованд Ҳусейнҷон ба кушоиш чӣ кор теҳад? Ҳам вақт то дунё бошанд. Худованди Керим ҳам вақт кисашон пури пул бошад, ҳам вақт бо Аббос ҳам вақт сурудиша гӯш карда, роҳат карда, кайф карда, ҳам вақт роҳат кунанд. Омин. Аллоҳу акбар. Саломат бошед, ака, саломат бошед. Беҳтарин. Беҳтарин шудӣ. Раҳмат.